Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад духтарако. Бозам навори имрӯз аст анами намуд барашкои необычный глозинг да зиндаи фасонаш омадагия духтарако. Нархи дона 170 сомон, каси оптови мегира бояд чи арзон мекунем духтарако. Биёрем аз ма расветкоша нишон метем, бинен кадомеш маъқулай метонем скриншот када дар WhatsApp партоен духтарако. Доставка равон мекунам. Доставка ҳам ба шаҳрои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем духтарако. Бинен то лавш санг задагиай, ҳами чапанагиш мондай халос. Мақсад ки ҳама ҷо киртатонда санг мераса духтарако. Ишам бинен чихе хушру салатви. Необычная ишам. Ҳар меглош хушруа духтарако. Чуне ки гуфтам то лавоша санг дорад, иш салатви. Ина духтарако бо як ранги дигар барои модаро. Свечам аҷоибот фасон. Мана хоҳиш мекунам духтарако сурат напирсен, сурат надорам, айнавор скриншот када дар WhatsApp партоен. Баъд оне гразнарозви ҳам ҳаст духтарако. Иша бинен чихе фасони бадай. Ҳамаш як нархай духтаро диден. Ишам аҷоиб хушру барои духтарако. Ёш ира киртапоча медузанен. Баъд кирташ аҷоиб мебуроя. Мана духтаро. Ё фақат доставка қатиям метонем ами WhatsApp да нависен духтаро. Лозна бо як свет дигар молочный нишон метиём. Ишам аҷоибот хушрувак. Ина духтарако ишам бинен чихе хушрувакай глакои зинда зиндаи необычняк дора духтарако. Ишаш ҳафт расветка дошта ишам духтарако. Духтарако нигоҳ кунед ҳам яке озини молочняк шодем. Оранҷевый дорад, салатви дорад духтарако. Баъд фиолетви торик дорад духтарако. Фиолетвишам ҳам хе хушрувакай. Телефон да тёмна симни омадай читари омадай. Баъд бирӯзови дорад, бин бирӯзовишам нишон тиём. Ина бирӯзовишам хушрувака ҳамаша дона ба дона накушоем. Диден аҷоибот фасон. Ина духтарако бони цветам дошта бебурай наздик нишон тиём. Ҳам хе свети необычния ки фасон хай бирӯзовиша нишон додам. Ина сери глош кабут хай гразнарозви. Ана ини гразнарозишам хушрубдай. Гразнарозви да намудай диден духтарако. Короче иш малина таракай рушантарай, иш гразнарозви торикакай духтарако. Диден баъд духтарако ниёрам нишон тиём. Нигоҳ кунен гилчора 160 сомонӣ. Шумо бежви ай ма кадоме дар WhatsApp партов надонистам и кадом ки дора ё надора. Даже бежи доштаншо намедонистам. Ина бежишам ёфтам бароям хостам навор кунам. Ай 6 расветка имна бежиро нишон додам. 3 метр 160 сомона бо арзон мекунем духтаро. Духтарако нера бинем бо чихе сер сангакай. Ирам ҳамчунин 3 метрш 170 сомон. Чихе ки гуфтам чапанагиш мондай. То лавошон санг задагия духтаро. Глоянам хеле зинда зиндаи фасонак дора бо расветка дорай. Озин дигар расветкошам нишон метиём бибине. Ина духтаро ит свеча бинен чихе необычный барои модаро. Сабзи талхаҳай. Глои калон калони хушрувак дора духтарако. Баъд бо ранги сиёҳ дора. Сиёҳшам духтаро ҳам хе хушрувай. Чунон ки гуфтам 3 метрш 170 сомон барошон паҳмай 100 не 100% ба гарантияш ки киртаву поча мешавад духтарако. Ина и сериша молочниш бидай тагиш хушру. Ина духтарако лав ба лав санг дора. 170 сомон духтарако. Сабза нишон додема. Онам 4-5 расветка ина касе дар курай марҳамат скриншот када роӣ кунед.